Ассалому алейкум дӯстони азиз, созед назарин саломатиё хубай духтарако. Ина паплинои туркиро хоҳиш доштаин, бисёр пурсиден ки навор кунен. Марҳамат, навори навбатӣ 190 сомон як либос шай. Бинен чӣ хуб хушрӯ паплинои мрамр будаи турецки. Ино 5 метрш як либос мешава. Ҳамин 5 метрш нархаш 190 сомон. Ира бинен чӣ рангои фасон дора. Се тарасветкаи фасон дора да. Ина ишаишда хушрӯай, ишаишда хушрӯай. Ҳамаш намхе фасони аҷоибот. Ина кадо меша ки мегирин скриншот карда партоен дар ва как шумо доставка мекунанд. Баданаи гул ҳаста ина. Марамат касоне ки гулои туркиро нағз мебинанд, ҳатман нависен доставщик бурда шумо да доставка мекунад. Духтаракои азиз, сурат напурсен илтимос, ина ҷада видеода оҳиста-оҳиста ман нишон додистам ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Кадомеш ки маъқултон меша, ҳамин скриншот кунен, равон кунен, доставщик бурда мерасонатонад. Доставщики мо занакай духтаро бо дили пур метавонен дархост кунен. Медонам ки бисёриё мехоҳанд ки доставщик зан боша. Барои ҳавай мо барои шумо доставщикмона зан кардагем. Хулас нигоҳ кунен. Аҷоиб ана гулшам аҷоиб фасонакай хушрӯвай турецки тоза белмандо и нархш қиматтара леки ҳозир ҳамишам ҳамин нарх 190 сомонда метиан. Ана баданаи гул хушрӯвай диден ай гулам нағз мегиранда барои ҳавай шумо низ метавонед аз ин интихоб кунен. Мана гуло ҳамаш хушрӯвай духтарако. Ина занҷабил гулак касе мехоҳа. И паплинои туркӣ и хелайки шута мепӯшен. Баъд гулошай мода намерава. Ами як гул чанд сол меиста. Хулос инам хеле паплинои фасони хушрӯ метавонен шумо дархост кунен. Мана ин новинкоям ҳастай. Мана гулмайдо не розвичаяй, заминаш розвиякай, намхе гули майда дора. Барои кӯдакако мегирам бисёр и цвета. Марамат метавонен духтаракои ҷавон, кӯдакако аз анамиё интихоб кунен. Ана баъди занҷабил гулак сафедча нишон додем, ин бежвичаша, ина бо савзчашам ҳастай. Мана паплинои тоза туркӣ фасони хушрӯ. Иша бинен духтарои қагли хушрӯвай, аҷоибот фасонак. Мана инам ҳами хелай. Як либосуш яъни 5 метрш як либос меша барои ё майдаян 190 сом. Мана нархи бананам фаҳмиден. Диден духтарако. Хулас ина савзай диден аҷоибот хушрӯ. Баъд духтаро ина ин моделоша бинен, инош бо я намуд ғавсе ҳастанд ки материалош ина паплинои ғавси фасонанд. Ино 200 сомона як либосуш баркалонанд. Ина марамат хоҳен аз инам интихоб кунед, доставщик дар бурда шумода мерасона. Ина рангша бинен духтаро ҳамиқа рангаш хушрӯ. Ина иам сербарай 200 сомон ё бо ғавси бадан. Ина дар кортон боша, ина 190 сомаша гирен. Дар кор боша айнами 200 сомоҳо бигирен. Иша диден иш бо чихе хушрӯчай. Гулаш хулас ҳамаш гулои випан, гулои фасони хушрӯван. Ана баъд бо ҳози гулмайдоҳош ҳастай ҳами баркалонора. Инош 190 сом. Мана ина бараш калона иямамхе ғавсан. Марамат гулчамайдаш дар корайтона гули мисол калон дар корай нависен. Ина ин моделш боша 190 сом. Ишам 190 сомон як либос шай. Хушрӯве ҳастани паплино духтаро беҳад ғавсан фасонан. Ина моделош инами баркалонош аҷоиботай духтарако. Марҳамат ина инош паплинои висконзай чаям хеле ая висконай иёш белмандояй духтаро. Марамат аксаштагай метавонен дархост кунен. Иям 190 ая. Мана ишам 190 сомонаян духтаро. Ана иш боша 200 сомонашай. Мана духтарако иё ҳамаш бо сербарошан 200 сомон. Хулас духтаракои азиз ина кадоме дар корай нависен. Иш 190 ая. Мана ишам 190 сомонай. Мана бинен гулаш чихе хушрӯчай. Гули майда бисёр мепурсен. Ина гули майда тон ёфтум духтаро. Иш 200 сом ая. Иш 200 сомашай. Мана қакртада хушрӯ меброя. бовар кунен аҷоибот. Хулас духтарако кадомеш дар кор мешава. ҳамин скриншот кунен партоен дар ва как шумо да доставщик бурда мерасона. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошед.